شما برنامه خبری را تماشا دارید. بахтовар Ҷумъаев ҳомии ҳуқуқи муҳоҷирон ва намояндаи созмони маркази тоҷикон дар Маскав иддао дорад ки кормандони умури дохилаи шаҳри Панҷакент падари ӯро ба шӯъба даъват намуда мавриди пурсиш қарор доданд. ба қавли бахтовар телефони дастии падарашро тафтиш кардаанд ва аксаран дар бораи фаъолияти ӯ суол шудааст. дар барномаҳои гузашта мо дар бораи даъватҳо ва мавриди пурсишу таҳдид қарор додани пайвандону наздикони дигар андешоне ки дар хориҷи Тоҷикистон ба сар мебаранд гузоришҳо пахш кардем. ҳамкорам Мирзонаби Холиқзод ин мавзӯъро дунбол дошт. дуруд бар шумо ва бигӯед ки сабаби аслии даъвати падари Бахтовар Ҷумъаев чӣ будааст? бибинед, Бахтовар Ҷумъаев дар суҳбати видеоӣ ба мо гуфт ки дастури даъвати падараш ба шӯъбаи ҷустуҷӯии ҷиноятҳои созмониёфта аз душанбе расидааст, яъне аз марказ. онҳо аз падараш дар бораи аъзои хонаводаашон пурсиданд ва суол доданд ки Бахтовар бо кадом гурӯҳ ҳамкорӣ мекард, бо кадом гурӯҳ шомил аст ва бо киҳо тамос мегирад ва ин ҳамаро ба шакли баёнот сабт карданд. вақте мо ба шӯъбаи корҳои дохилии шаҳри Панҷакент дар бораи сабабу зарурати даъвати падари ҳуқуқшиносро ба шӯъба мехостем пурсем, ба зангои мо аслан ҷавоб надоданд. дар вазорати корҳои дохилӣ ҳам ҳозир нашуданд ба мо суҳбат конанд. дар суҳбати видеои Бахтовар нақл мекунад ки падарашро баъди он даъват карданд ки миёни ӯ ва кормандони сафорат дар Русия бар рӯи сарнавишти духтарчаи тоҷик сафинаи 7сола ки ба кӯча баромада гум мешавад ва вақте барои кӯмак ба сафорат муроҷиат кардааст, онҳо дар иваз ба вай тунд муносибат карданд. таври Бахтовар гуфт баъди ҳамин суҳбати сарду тундомези кормандони сафорат падарашро дар Панҷакент даъват карданд. ин ҳама ба кору фаъолияти ман таъсире намерасонад, зеро мардум сафедро аз сиёҳ аллакай фарқ мекунанд. дар Маскав намояндагони ҳам амнияти миллӣ ҳастанд ва ҳам вазорати корҳои дохилӣ ҳастанд. онҳо ҳар вақт метавонистанд ки бо ман дар тамос бошанд. он коре ки карданд рости худи манро дар тааҷҷуб гузошт. хуб, ин суҳбати Бахтовар буд. бубинед, то ин дам бархе аз дигарандешони тоҷик ҳам ҳамин гуна шикоятҳо доштанд ки барои ибрози назари онҳо дар бораи кори ҳукумат пайвандонашон дар Тоҷикистон ба қавли кашокаш мешаванд, не? бале шало, ҳатто ҳамин раиси намояндаи созмони маркази тоҷикон, яъне ҳамкори ҳамин диловар дар Маскав Иззат Амон дар саҳифаи фейсбукиаш борҳо аз даъвату мавриди пурсиш қарор додани пайвандонаш дар Тоҷикистон зикр намуд. ин созмон ва аз ҷумла Иззат Амон Бахтовар Ҷумъаев аслан ба ҳимояи ҳуқуқии шаҳрвандони Тоҷикистон дар Русия машғул ҳастанд ва дар ҳар гӯшаи Русия агар касе ранҷ мебарад аз шаҳрвандони Тоҷикистон, ҳаминҳо ба суроғашон мераванд. дар рӯзҳои пандемияи коронавирус Бахтовар Ҷумъаев хона ба хонаи муҳоҷирон ғизо бурда буд. ҳоло агар фаротар биравем аз ин масъала, ахиран додстонии кулли Тоҷикистон номаи хешовандони чанде аз маҳбусонро мавриди баррасӣ қарор дод ки дар як маъракагирии сиёсӣ мавриди сӯистифода қарор гирифтаанд. онҳо ба муроҷиат ба раиси ҷумҳур, додстонии кул ва ваколатдори ҳуқуқи инсон муаллифони нома гуфтанд дар телевизионҳои давлатӣ ва шабакаҳои иҷтимоӣ мунтазам матлабу навор ва филмҳои паҳн мешаванд ки дар онҳо наздикони моро, яъне онҳоро маҷбурӣ ба навор мегиранд то зидди рақибони сиёсӣ истифода кунанд. ҳамчун намуна аз паёмҳои видеои Ҷамшед Нарзуллоев, Маҳмадалӣ Раҳматуллоев, Ҳикматулло Сайфуллозода ва духтараш Фарзона Сайфуллозода ёдоварӣ шудааст ки чанде пеш ҳизби мамнӯи наҳзати исломӣ ва сарону фаъолони онро ба терроризм айбдор мекарданд. баъдан додстонии кул дар номаи ҷавобии худ ин иддаои намояндаҳои маҳбусони сиёсиро рад кард. ҳамчунин даҳҳо нафар намояндаҳои созмони гурӯҳи 24 дар расонаҳо шикоят карданд ки наздикони онҳоро дар дохили кишвар мақомот даъват намуда таҳдид мекунанд ва мепурсанд ки ба он бародарат ё фарзандат бирасон ки даҳонашро бебандад. бале, дар ин бора бо тафсил дар вебсайти радиои озодӣ матлабҳо ҳастанд, метавонед бихонед. бинандагони азиз, ба шумо сипоси бепоён барои суҳбат.